салом алейкум ба кулли тамошобинон ва ба ҳар як нафаре ки видеои моро алҳол тамошо карда истодааст. Бародаро, имрӯз мо гап мезанем дар бораи видеоҳои авторскӣ ё ки музикаҳои авторскӣ. Масалан, шумо мегиред ягон канал, ягон музика ё ки видеои авторскӣ истифода мебаред дар каналтон ва баъзеаш авторскӣ меқапа, яъне ки ва баъзеаш не. Яъне ки шумо дар як хел ҳолатҳое мешавад ки сабчени намеяне ки видеои шумо аллакай авторскӣ гирифтагия. Масалан, шуморо жалус ҳамроҳӣ накунад, ки вақте ки авторскӣ мегирад видеои шумо, дар ин ҳолат шуморо метавонад ки вақте монетизация падават мекунем барои монетизация падават кардан, ана ҳамон вақте проверка мекунанд, ана ҳамин чиз минуси каналтон мешавад ва метавонад ки канали шуморо накушоянд, яъне ки то вақте ки ҳамун удалит накунед ҳамун видеотонро ва бо барои дуюм шанс хеле мушкила барои равон кардан дуюм бор масалан падават кардан монетизацияда ва боз насиб иншоалло дар бораи дуюм бора монетизация падават кардан видео мешавад ҳатман. Ва ҳозир мо барои чӣ хел мефаҳмонем, ҳозир ман шуморо ба сабти экран яъне ки нишон метавонам ки чӣ хел шумо метавонед бинед ки видеоҳои шумо авторскӣ дорад ягон таш ё ки музикаҳои авторских прав истифода бурдагиен, оё дар видеои шумо ҳаста ё ки не. Мегзарем тамошо мекунем. Если ҳар вақта медорем Яндекс.Алиса ва менависем ютуб главная страница. Баъдан медорем видео хостинг ва наздик меорем, яъне ки зер мекунем дар значоки канал. меҷиқем калон мекунем, меҷиқем значоки каналда ва интихоб мекунем творческий студия. Баъдан вақте ки загрузка рафт, дар ҷаи шумо мепурсад установка творческий студия, шумо пропустита меҷиқем. Баъдан меоед рост ба ана ҳамин яъне ки настройка ва мекашен калон мекунен ай боло дуюма ҷое ки видео бояд бифаҳмем ки авторскӣ дора ё не, зер мекунен ва видеоҳои шумо ана ҳамин хел мебурояд ва камтар ба дастон як тараф мебарен. Дар пара уже аллакай нишон додеса, ина ҷои чашмои савдай, чашмакҳои савд уже ина навистеса жалоб на канал. Аи ма ай сабабе ки шумо кадомед влога тамошо карда бошед, вақте сиёнка карданмон як музика айчум гиҷо омадагиеда вақте набор сиёнка карданмон ва ҳамун чӣ кадат нек меирад, яъне ки исправит кардаги меирад сета видео ёра маамаша ҳамкорӣ кардам қатъи ҳамун авторо тайёр шид. Яъне ки ин хел шумо метавонед бинед ки видеотон авторскӣ дора ё ин ки не. ва чӣ хеле ки дидед шумо, ана ҳамин хел шумо метавонед ки бидроен бинед масалан видеотон авторских прав дора ё ин ки не. ай сабабе ки баъзе ҳолатҳое мешавад ки масалан творческий студия обновити нав кардагия, ба ҳамин хотир ана чӣ хеле ки ма диден масалан мутаъдда ҷои творческий студия нестаги промгиш пропустита мегирем ва автоматически ба творческий студияи пешина мебаратон. Лекин уже нав шидагия масалан творческий студия ване ки даоҷа агар установка творческий престаги агар бая зер кунен баъд промой творческий отдельно мебаратон, лекин шумо пропустит кунен ва шуморо мебара промой ба ана ҳамун ҷое ки ма ҳозир нишон додам шуморо. чӣ хеле ки диден ягон мушкилӣ надора, ягон камбудӣ ҳам надора ва агар ҷоиша бо нафаҳмиден шумо ҳатман нависед дар комментария, мо албатта ҷавоб метиҳем бародаро. мо чӣ қадаре ки шумо дастгирӣ карден моро, мо ҳам пасаратса мекунем ки ҳамон қадар чизое ки шумо намедонен масалан ма барои шуморо фаҳмонам. Ва агар ягон видеотона ё ки ягон камбудӣ умуман каналтон дора, кроми камбудиҳое ки ма шумо дар видео кардем, ҳатман нависен дар комментария. Ма ҳар як саволое ки шумо рости гап мада менависен, ма ҳамаша нависта барои ҳар як камбудии шумо масалан бовар кунед на дусто варақ ҳаминҷа як қопча шидаст карочи саволое ки шумо менависен ва ма ҳар як ҳамин комментария шуморо хонда барои шуморо видео мекунам, тайёр мекунам ки шумо аяму камбудии каналтон яъне ки чӣ хел бигӯм камбудитона ҳал кунед карочи мушкилие ки дар каналтон доред ва ягон чиза нафаҳмиден ҳатман нависен ва илтимос як чизига мегӯм ай ма имо напурсен, илтимос кардестам ба ҳар як чи мепурса ака имо илтимос, ма имо истифода намебарам бародаро. Телеграм, Инстаграм, Одноклассика, ВКонтакте ҳамин сайтҳоро ман ҳамаша дорам, лек имо истифода намебарам барое ки мада маъқул нест ҳамун программа, умуман маъқул нест бародаро.
خیر اگر با یگون چیز نفهم باشه نویسین و من میگم تو برادر ایما خفه نشین. من چقدر که گفتم همین ساتسیان ستا رو باید داشته باشین شما و پیشکشی مثلا پادپیچکو ختون میکنین که یگون کمبودی شوه شما را بیه و متاسفانه ما استفاده نمیبرم برای معقول نیست. خیلی گفتم خیلی با دیگه ساتسیان ستا نویسین من حتما جواب میتونم. نگه لوبو همین کامنتاری که در ویدیو هست برادر لوبوش نگاه کنیم. من خوندگی دل موندگی زنچید ما خوندگی و کامنتاری رو برادر و کدومش که رحمت بگه همون مثلا اتفیتم نداده باشم خوندگی یعنی که لایک موندگی بخونم برادر. به همین خاطر تمامی کامنتاری که شما مینویسید برادر ما حتما میخونم کامنتاری شما را یگون کمبودی نمیشود. Так что хай фаромӯш намекунем силкаи описание будагиро хабар мегирем ва силка чӣ мешавад. дар силка шумо медорем музикаи без авторских прав, эфекто ва дигар намуд чизое ки фақат шумо метавонед барои ютубтона бо дили пир истифода баред. хайр дар паноҳи аллоҳ бошед то видеои оянда. мактаби блогерӣ ҳамкорӣ бо мо пешравӣ ба шумо.